Салом алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед ба канал. Як-ду рӯз пеш ман як наворе карда будам. Оид ҳамон бародаре ки мисол задагиш будан дар ҳамон бародар ҳолати вазмин буд. Вақте ки ман то соати 3 ра нигоҳ кардам бачаро, баъд мисол ба хона рафтам. Бародаро мисол саҳара вақте ки асбоб мехӯрдам, бародар ҳолати вазмин мешавад. Бародарои тоҷики мо короче скори помоща занг мезананд. Бародарро мегиранд мебаранд ба больница. Больница ҳози дар ҷое ки ҳам бародар мисол хоб аст, дар больницаи 68 нишон мебарад. Реанимациони. Реанимациони. ҳам бародар ҳоз дар ҳамҷа хоб аст, дар реанимацион ҳолати вазнин аст, беҳад вазнин аст. Ва дар ҳамон видеое ки ман суҳбат кардаги будам, ростига карта гуфтагӣ набудам. ҳамон кадом машине ки аст, карта партофтагӣ аст. Мақсад карта худша партофтагӣ аст. Илтимос ҳамон бародарро даракша биёвӣ, наказать кунем бародара. Барои ки ҳеҷ карта гуфтагӣ набаст. Бурд ази ҷамъ кардагӣ набаст. Кадом машине ки ира пеши худаш гуфтагӣ. Ва ҳоз мо дар ҳамин реанимациони қарор дорем. Агар мақсад мо ба доктор суҳбат кардем, ҳолати вазнин аст. Ана бо як бурга суҳбат мекунем кардиш, аз сабаби карантин буданаш мо оли натонистем омад. Аз сабаби ки ман хидмат духтурам, дигар хеле больницаи дигар ҷоя. Ман больницаи ман дигар ҷоя. Ва барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки агар мисол бинем ҳолати вазнин ягон операция нима эҳтиёҷ дорад, мисол қайс бора эълон мекунем, ҳамун сума чанд қайги мешавад, аввал эълон мекунем, илтимос дастгирӣ кунем. Агар вақте ки мо гуфтем, вақте мо нагуфтем, илтимос бе ҳамин гуфтани мо ягон хел карта парта накушоед. Ва ҳоз мо дар больницаи 68 Шукулёва 4. шаҳри Москва қарор дорем. 68 дар реанимациони дар 6 этаж ховай. Дар 6 этаж ховай. Бародар ҳолати беҳад вазнин аст. Ҳешо температурарам кардагӣ аст. Хуб, худо нигаҳбонтон бошад, лекин ҳамин навора пайгирӣ кунед. Хуб, саломат бошед.